турсунзода шаҳри саноатӣ, макони алюминӣ, ҷои паҳлавонӣ ва макони шермардӣ. ин аст толори варзишӣ бо номи Шербача. толори Шербача толоре аз шерони асири ин макон. мураббӣ доранд. ҷамшед сайфиддинов роҳбарии клуби Шербачаро ба ӯҳда дошта, варзишгарон таҳти маслиҳатҳои мураббии ҷавон Умед Тураев машқварзӣ мекунанд. бо ҳисси баланди ватандорӣ, бо садои суруди миллӣ ва бо ифтихори меҳанпарастӣ дар мусобиқаҳои дохил ва хориҷи кишвар баромад карда, доимо баҳри зафар талош мебарзанд. аз устод дарси мардонагӣ омӯхта, имрӯзҳо баҳри мусобиқаҳои навбатӣ камари ҳиммат бастанд. умед Тураевҳо шахсоне бо нангу ори Турсунзода буда, онҳо бо шиори Тоҷикистон ба пеш кор мебаранд. моро лозим аст ки баҳри шермардони толори Шербача ва чунин мардони ташаббускор таманиётҳои накӯро орзу намоем ва бо садои баланд бо ҳам бигӯем: Тоҷикистон ба пеш, номбардоронаш ба пеш.